салом ба кулли мухлисони дастаи беҳтарини олам. Ин нашрро бояд мо ҳатман ба шумо пешкаш мекардем, алахусус барои онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд. Бозии дастаи мо дар даври ҳафтум ки бар муқобили Малёрка буд, бо вақти душанбе соати 00:30 оғоз шуд. Агар касе тамошо накарда буд, ҳам фикр дорам ӯро мебахшем. Онҳое ки тамошо накардед, хушрӯй гӯш кунед ва ба даруни бозӣ медароед. Аввал он ки аз ин рақобат мо 3 имтиёз нагирифтем ва инро шумо аллакай медонед. Ҳатто агар бозиро тамошоам накарда бошед, аввалин коре ки саҳарӣ кардед, телефонҳои худро гирифта дарҳол натиҷаи бозиро дидед. Биёед каме ин рақобатро таҳлил кунем. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ба ҳаят назар мекунем. Тер Штеген дарвозабон, Алехандро Балде ва Кансело аз ду канор дар дифоъ, ҳимоятгарони марказӣ Иниго Мартинес ва Роналд Араухо, нимҳимоятгарон Ромео Гюндо ва Гави буданд. Дар ҳамоа Ферран Торрес дар марказ ва аз ду канор Феликсу Рафиня бозӣ мекарданд. Маълум ки ба фарқ аз бозӣ бо Селта тағйиротҳои хеле зиёд буданд. Росташро гӯям, ман аз ин ҳайати асосӣ умуман розӣ набудам. Ман дарҳол дар бораи хатти дифоъ оғоз мекунам. Охир чӣ дар кор дар хатти дифоъи марказ ду нафареро ба майдон ворид карданд ки бо ҳам таҷрибаи бозиро надоранд. Бар замми ин онҳо осеб доштанд ва пас аз осеб ба майдон ворид шуданд. Мо аз баргаштани Араухо хеле хурсанд ҳастем, аммо ин ҷуфте ки дар хатти дифоъи марказ имрӯз бозӣ карданд, умуман худро нишон дода натавонистанд. Голи якуми дастаи Малёрка дар натиҷаи иштибоҳи хатти дифоъ зада шуд. Бале, хатои асосӣ ба сари Тер Штеген бор аст. Ӯ паси хато дод, вале дар ин гол гуноҳи дигаронам ҳаст. Вақте ки Тер Штеген пас доданӣ буд, ҳимоятгарони мо тавре мавқеъ гирифтан, паси дуруст ба онҳо додан хеле душвор буд. Дар як хат нестанд, яке дар пеш, дигаре дар рақиб ва сеюмину чорумин умуман мавҷуд нестанд. Бале, ротатсия лозим аст, аммо риски бузург кардан дар кор нест. Чунон менамояд ки хави Малёркаро дастаи зинаҳои охир гуфта нодида гирифт. Ростӣ, ман аз Малёрка чунин бозӣ ва прессингро дар дақиқаи якум интизор надоштам. Ба фикрам хавиам инро мунтазир набуд. Малёрка пас аз Хетафе дар лига аз ҳама дастаи дифоъкор аст, вале дар ин дидор онҳоро гӯё Райо Великано газида бошад ки аз оғоз танҳо ба пеш рафтанд. Баъдан каме ором шуданд. Пас аз голи якуми онҳо аз дастаи мо, Рафиня ва Гави ба наҷот додани даста оғоз карданд. Дар ҳамин ду нафар хоҳиши бузурги баргаштан ба бозӣ эҳсос мегардид. Дар натиҷа Рафиня зарбаи хеле зебо зад ва ҳисобро баробар кард. Дарҳол пас аз гол барои Рафиня боз як имконияти беҳтарини голзанӣ пайдо шуд, аммо Рафа 1-1-ро натавонист истифода барад. Рақиб барои ин ҷазо дод. Дар голи дуюми Малёрка ман боз айби ҳимоятгарони марказиро ишора мекунам. Онҳо дар интихоби мавқеъ хато карданд ва дурусттар бо Прац бозӣ накарданд. Ӯ ба мисли оне ки дар голи якум муриқи гол зад, хатои ҳимояи моро истифода бурд. Нимаи дуввум эҷодкорӣ ба дастаи мо нарасид. Бедеёнг ва Педри мушкил аст. Яке аз онҳо бояд ҳатман бошанд. Фермин Лопес тавонист ҳисобро баробар кунад. Тағйироти анҷомдодаи Хави боз кор дод. Инро иқрор мешавем, аммо хатои Хави дар ин рақобат интихоби ҳайати аввалия буд. Бале, ротатсия дар кор аст, аммо натиҷа аз он муҳимтар мебошад. Акнун имшаб Реал бо тамоми ҳастӣ кӯшиш мекунад то Лас Палмасро тормор карда зинаи якумро гирад. Онҳое ки мегӯянд бо ин бозӣ мо аз гурӯҳ дар Лигаи Чемпионҳо намебароему дигару дигар, ором бошед, на ҳамеша чунин бозӣ хоҳем кард. Дар рақобатҳои навбатӣ бозингарони асосӣ боз дар мавқеъи худ ба майдон меоянд ва ҳама ҷои худро мегирад. Ферран Торрес барои ҳайати асосӣ набудааст. Имрӯз мо тасдиқи ин гуфтаҳоро дидем. Онҳое ки аз дахира ба майдон омаданд, мехоҳам Кунде ва Ямалро алоҳида ишора кунам. Ҳарду хеле хуб вориди бозӣ шуданд. Фермин Лопес бошад аз онҳо беҳтар, чунки ӯ як имтиёзро ба мо таъмин кард. Левандовски гӯё барои дар ҳайати асосӣ надароварданаш қар карда бошад. Умуман кӯшиш накард. Хулоса аз Малёрка танҳо бо як хол бармегардем. Ин натиҷаи хуб нест, аммо аз ин мусови фоҷиаам сохтан дар кор нест. Ягон гап нашудааст. Онҳое ки шаб бозиро тамошо кардед, чӣ гуфтанӣ доред? Кадом бозингар кори худро дар майдон ба қадри кофӣ иҷро накард? Ба ғайр аз ҳимоятгарон, боз ман Ромеоро ба хотир меорам ки дар ин рақобат тамоман ба худ монанд набуд ва бисёре аз пасҳои ӯ хато мерафтанд. Ҳамчунин аз ёд намебаронем ки паси додаи Тер Штеген ки моро ба гол овард,
аслан ба Ромео дода шуда буд, аммо ӯ ба сари тӯб надавид. шумо бошед дӯстон, ҳатман ақидаи худро дар бораи ин рақобат дар комментария нависед. дар ҳамаи ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.